салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. Рафтем. имшаб яке аз шабҳои асосӣ барои мухлисони футбол ва ҳаводорони дастаи Реал Мадрид буд. ҳарчанд баъзеҳо ба бурди Ливерпулу ба зиракии Юрген Клоп кафолат медоданд, вале Зидан ва бачаҳои ӯ бе ягон шубҳа ва дудилагиву баҳсу нофаҳмӣ сурхпӯшҳоро дар майдони Алфредо Ди Стефано шикаст доданд. аммо ҳисоб ки 3-1 ба нафи гаразмониҳо аст, барои шикасти рӯҳияи мерсисайдиҳо он қадар мувофиқ нест. Ливерпул таҷрибаи камбекҳои бузургро дорад, вале як чизи дигарро донед ки Реал Барселона нест ва ин ҷо вазъият куллан дигар аст. ба ин танҳо ман не, балки мухлисон, коршиносон ва ҳатто худи Юрген Клоп розӣ ҳастанд. ба ӯ баъди бозӣ журналистон суол доданд ки оё имкон ҳаст ки таърихи камбеки 2019 муқобили Барсро рӯбарӯи Реал низ такрор шавад. ӯ гуфтааст ки вақте мо бо Барселона бо ҳисоби 3-0 шикаст хӯрдем, он ҷо бозии беҳтаринро нишон дода будем, вале шикаст хӯрдем. аммо ин дафъа ин хел набуд. Реал аз мо дида беҳтар бозӣ мекард, лекин мо кӯшиш мекунем то дар бозии оянда ба онҳо мушкилӣ пеш орем. 80% камбеки муқобили Барсро мухлисон ташкил дода буданд. ҳоло вазъият тамоман дигар аст. ман ваъда медиҳам ки бозии оянда мо худро ба таври 100% нишон медиҳем, гуфтааст Юрген Клоп. Зидан низ дар навбати худ аз камбудиву пешравиҳои дастааш як нав ба таҳлилкорӣ даст зад ва гуфт ки дақиқаҳои аввали қисми дуюм мо мисле ки ба худ монанд набудем ва онҳо аз ин чиз хуб истифода карданду гол заданд. дигар туп дар идораи бозингарони мо буд. футболбозон бозии олӣ нишон доданд, махсусан Винисиус Ҷуниор ки ба ӯ дар ин бозӣ гол задан хеле муҳим буд. аммо як чиро фаромӯш кардан лозим нест ки моро бозии ҷавобӣ дар пеш аст. лекин аз ин муҳимтар мо корҳои барқарорсозиро дар мадди аввал мондаем, гуфтааст Зинедин Зидан. акнун бозии баъдӣ дар баробари ғалабаи як даста чандин далелҳои дигарро исбот мекунад. агар Клоп ғалаба кунад, пас ба ақидаи миллионҳо ки Зидан сармураббӣ нест, ман ҳам ба қавле қуш мешавам. агар Зидан боз ғалаба кунад, пас ман дигар ба ақидаи он ки Реал 3 маротиба ба зуриву номардӣ ва ё ногаҳон ҷоми Лигаи Чемпионҳоро гирифтааст розӣ намешавам. аз ҳама муҳим ин ки агар Ливерпул камбек накунаду шикаст хӯрад, пас Реал воқеан Барселона набудааст. шумо дар мавриди рафтанҳои Усмон Дембеле аз Барселона зиёд шунидаед ва ҳатто он ҷо мегуфтанд ки Дембеле бо интизоми на он қадар хуб ки доим дар тамринҳо дер мекунаду аз хислати худсариву гарданшахиаш дарак медиҳад, мавриди интиқоди раҳбарият қарор гирифтааст. хулас гапу калочаҳо дар мавриди тарки Барселона кардани Усмон Дембеле хеле зиёд буд. диру сармураббии дастаи Барса Роналд Куман ба журналистон гуфт ки Дембеле барои мо бозигари муҳим ба ҳисоб меравад ва охирин голе ки зад ба мо 3 хол ҳадя кард. Дембеле ин мавсим воқеан рушд кардааст, ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва ҳам аз ҷиҳати равонӣ. хулас агар тақдири Дембеле дар дасти ман мебуд, ӯ то зинда будани ман дар Барселона боқӣ мемонд, гуфтааст Роналд Куман. ман ростӣ гапи охири Куманро нафаҳмидам. барои интихоби ҳайат ва бозингарон нақши асосиро сармураббӣ мебозад ё раҳбарияту каси дигар? маълум мешавад ки он ҷо гапи асосиро вобаста ба ҳайат Роналд Куман намегӯяд, ё президент мегӯяд, ё Месси, ё ҳарду. пеш аз бозии дастаҳои Барселона ва Вальядолид дар доираи рақобатҳои Ла Лига ба Лионел Месси аз ҷониби бозингарони даста як тӯҳфаи ғайриоддӣ тақдим карда шуд. ин албатта ба хотири рекорди навбатии Месси дар бошгоҳ ки бо ин пираҳан дар таърихи Барселона аз ҳама зиёд ба майдон баромадааст тӯҳфа карда шуд. ва гуфтан ба маврид аст ки ин тӯҳфа як футболкаи оддӣ, аммо дар он дастхати футболбозони дастони ин даста нақш ёфтаанд. Месси бо бозии охир аз 768-ми маротибаи бо пираҳани Барса ба майдон баромаданаш истиқбол кард ва дар таърихи бошгоҳ ягона бозигаре гардид ки чунин шумораи иштирок дар бозиҳоро дорад. мегӯям имсол аз ҷониби бошгоҳ ба қавли худамон ба Месси ин қадар тоқиву ҷома мепӯшонанд тенҷӣ бошад. дар мо аслан нафароне ки ба нафақа мебароянд дар ҷои кор бо тоқиву ҷома гусел мекунанд. голи ба истилоҳ шедевр аз ҷониби футболбоздухтарони мунтахаби Узбекистон. ҳоло дар кулли расонаҳои хабарии варзишӣ ин навор паҳн гаштааст ва ба қавли баъзе расонаҳо дар футболи занона чунин голҳоро каме андар кам мебинем.
ин дар ҳоле сар зад ки мунтахаби занонаи ӯзбекистон бо мунтахаби занонаи ҳиндустон бозии дӯстона барпо карданд ва дар дақиқаи 87-уми бозӣ футболбозхонуми мунтахаби ӯзбекистон Мафтуна Шоимова аз масофаи хеле дур зарбаи ҷаримавӣ иҷро кард ва тӯб рост ба кунҷи дарвоза рафт ки ҳатто ҷаҳиши дарвозабон садди роҳи зарбаи ӯ шуда натавонист. ҳаминтор ӯзбекистон ғалаба кард ва голи Мафтуна сархати расонаҳои иттилоотӣ гардид. вақте хонумҳои зебо голи зебо мезананд, футболро зеботар нишон медиҳанд. ман ба фикрам дигар футболи занона тамошо мекунам. тобистони имсол шояд дар фазои дастаи Реал Мадрид таҳаввулот ба вуҷуд ояд. имсол мадридиҳо ва мухлисони он маъракаи интихоботи президентӣ доранд ва се чорабинии интихоботи охири симати президентӣ бидуни овоздиҳӣ баргузор шуда буд, чун Флорентино Перес дар ин самт рақиб надошт. акнун рақибон пайдо шуданд ва мехоҳанд бо ғолибият рӯбарӯи Перес дар курсии президентӣ шишта бошанд. Энрике Рикелме ин аст рақиби навбатии Флорентино Перес ки дар Мадрид тарафдорони зиёдеро пайдо кардааст ва тарафдоронашро муқобили Перес ба шур меангезад. ҳамин шахс дирӯз дар пешорӯи журналистон аз нақшаҳояш гуфт ва як нақшаи ӯро ҷомеаи сафедпӯшҳо он қадар пазироии хуб накарданд. ӯ гуфтааст ки вақте ман президенти бошгоҳ шудам, Зидан сармураббии дастаи мо нахоҳад буд. мо сармураббии дигарро меорем. ба ман Юрген Клоп писанд аст, гуфтааст Энрике Рикелме. гумонам ин идеяи бад нест. чанд лаҳза пас бозии деринтизор ва мавқуфгузоштаи даври сеюми чемпионати Италия миёни дастаҳои Ювентус ва Наполи баргузор мешавад. бо иттилои чанд манбаъ, агар Ювентус дар ин бозӣ ба шикаст мувоҷиҳ гардад, сармураббии даста Андреа Пирло ба истеъфо меравад. ин албатта натиҷаҳои на он қадар хуби даста дар бозиҳои охир мебошад ки мухлисон аз корнамоии мутахассиси итолиёвӣ интиқод мекунанд. гуфта мешавад ки дар сурати бохт Андреа Пирло аз симат барканор ва то охири мавсим вазифаи ӯро ёрдамчиаш Игор Тудор бар зимма мегирад. раҳбарияти бошгоҳ бошандхостори баргардонидани Массимилиано Аллегри ҳастанд ва то ҷое маълумот пайдо кардем, аллакай онҳо дар ин масъала бо Аллегри гуфтугӯ карданд ва шояд мавсими оянда дастаро боз Массимилиано Аллегри сармураббигӣ намояд. чаро баъди омадани Роналдо дастаи Ювентус мушкилӣ пайдо кард, нафаҳмидам. дӯстон, дар канали Футбол HD видеоҳои тару тоза ворид шудааст. марҳамат дар омада тамошо кунед. ман силкаи ин каналро дар ҷои шарҳ гузоштаам. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.